шахси тануманд ба дониш ва обрӯманд ба назарам менамояд. Пеши чашмам ба генеральный секретарь Брежнев мебиёд. Вақте генерал мебиёд пеш чашмоба ҳамин роҳбари давлат президент. вақте ки генерал мебиём дар пеши чашми ман як шахсияти маъруф, шахсияти бузург, шахсияте ки дар сохторҳои қудратӣ алал хусус ҳарбӣ хизматҳои шоиста кардагӣ нафар. Генерал вақтое ки мо ҷавон будем, вақтое ки мо донишҷӯ будем, дар ҳамин душанбе як генерал мегашт, як генерал дар формаи генералӣ буд, пиёда мегашт. Дар инҷа мо ҳама орзу неу мо ҳамин хоҳиш мекардем ки ҳамин шахса генерали ҳақиқиро аз наздик бинем. Генерали аввалине ки дар иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буд ва генерали ман фикр мекунам ҳақиқии тоҷик ин Маслибек Тошмамедов аст. Ман ҳамеша гуфта метавонам. Генерал, он харизматичный, уравновешенный, даже говоря тихим голосом, его слышит любой человек. Для меня генерал, если говорят генерал, то я вижу перед собой Сайдамира Зуровича. Генерал мегӯянд пеш чашми аввалан як одами ботану туш ва як одами ҳарбӣ, як шахсе ки барои ватани худ содиқ аст. Одаме ки қавоқӣ аст, бадқаҳр аст, мисол бо одамҳо равияи хуб надорад. Масалан вазифаҳои баланд мегирад, вазифаҳои баланд. намуди зоҳирӣ он мисол чӣ хел гӯям, мисол фарбеҳ бузбала қавоқӣ ҳамин хел одами шикамаш калон. генерал гуфта аз назари ман ягон бор шӯхӣ намекунам ва ба ягон ҷо ҳам пиёда намеравам, бо ягон кас ҳам ҳамсӯҳбат ҳам намешавад. Намуди зоҳирӣ чӣ гуна аст? намуди зоҳириаш бошад фарбеҳ ва серёзна мебошад.